2 сентябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бо фармонҳои худ ду тан шахсияти шинохтаи ҷумҳурии исломии афғонистон шодравон бурҳониддини раббонӣ ва шодравон аҳмадшоҳи масъудро пас аз марг бо мукофоти олии давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ордени исмоили сомонӣ дараҷаи 1 сарфароз гардониданд. дар фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи сарфарозгардонии собиқ президенти ҷумҳурии исломии афғонистон профессор бурҳониддини раббонӣ бо ордени исмоили сомонӣ дараҷаи 1 омадааст. ба ифтихори 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон собиқ президенти ҷумҳурии исломии афғонистон профессор бурҳониддини раббонӣ барои мусоидат ва миёнҷигарӣ ба баргузории музокироти байни тоҷикон дар солҳои 1993-1996 ва саҳми бузург дар раванди истиқрори сулҳ дар ҷумҳурии тоҷикистон бо ордени исмоили сомонӣ дараҷаи 1 сарфароз гардонда шавад. дар фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи сарфарозгардонии собиқ вазири мудофиаи ҷумҳурии исломии афғонистон қаҳрамони миллии афғонистон аҳмадшоҳи масъуд бо ордени исмоили сомонӣ дараҷаи 1 низ омадааст. ба ифтихори 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон собиқ вазири мудофиаи ҷумҳурии исломии афғонистон қаҳрамони миллии афғонистон аҳмадшоҳи масъуд барои мусоидат ва миёнҷигарӣ ба баргузории музокироти байни тоҷикон дар солҳои 1993-1996 ва саҳми бузург дар раванди истиқрори сулҳ дар ҷумҳурии тоҷикистон бо ордени исмоили сомонӣ дараҷаи 1 сарфароз гардонида шавад. бояд гуфт ки ордени исмоили сомонӣ мукофоти олии давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб рафта бо фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба шахсони арзанда барои хизматҳои шоён супорида мешавад. ордени исмоили сомонӣ аз нуқра сохта шуда ситораи 8 қира мебошад. канораҳои ситора зарандуд ва ситораи 8 қираи нуқрафоми дохилиро ташкил медиҳанд. дар маркази ситора медальёни тасвири барҷастаи зарандуди шоҳ исмоили сомонӣ аст. дар давродаври медальён дар ранги кабуди сирдавон дар ҳошияи зарандуд навиштаҷоти исмоили сомонӣ бо ҳарфҳои зарандуд иҷро шудааст. дар қисми поёни медальён ду навдаи зарандуди дарахти ғор сабт ёфтааст. дар тарафи қафои ситора рақами он нақш шудааст. тасмаи ордени исмоили сомонӣ тасмаи парниёни ранги кабуд буда дар канорҳояш рахи зарандуд дорад. паҳноии тасмаи ордени исмоили сомонӣ дараҷаи 1 100 мм, паҳноии рахҳо ва масофа аз канорҳои тасма 3 мм мебошад. зеҳи овезаи доимии фулузӣ паҳноияш 38 мм, баландиаш 10 мм буда бо тасмаи парниёни ордени исмоили сомонӣ рӯка шудааст. зеҳи ордени дараҷаи 1 дар миёна бандинаи қутраш 8 мм ва шерозаи тилоранг дорад.